салом дӯстон, бозиҳои рӯзи дуввуми рақобатҳои даври чоруми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо доир шуданд. Дар ин шаби бозиҳо мо боз шоҳиди сенсатсия ва голҳои зебо шудем. Шарҳи як рӯзи бозиҳои Лигаи Чемпионҳо видеои имрӯзаи моро ташкил медиҳад. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, имшаб акнун Лигаи Аврупо мегузарад ва моро дар ин турнир низ рақобатҳои ҷолиби интизор аст. Брайтон ба меҳмонии Аякси дар кризис буда меравад. Рома қувваи худро бо Славия месанҷад. Ливерпулро дар меҳмонии Тулуза интизор аст. Аз Вестхэм бошад Олимпиакосро пешвоз мегирад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. оғоз мекунем аз гурӯҳи Д. Рақобати ҷолибу диданӣ дар ин гурӯҳ бо иштироки дастаҳои Реал Сосидад ва Бенфика буд. Бозӣ дар шаҳри Сан Себастьян дар майдони хонагии Реал Сосидад баргузор шуд. Аз аввали рақобат баъзҳо ба прессинг рафта нақшаҳои худро ба ҳама маълум карданд. Нияти ягонаи онҳо ғалаба буд. Прессинги фаъолона ва бозии кушод ба 3 голи Баско дар нимаи аввал оварданд. Бенфика дар сафи худ бозингарони хубро ҷамъ кардааст. Оғоз карда аз Отаменди то Ди Мария ҳама гургони борондида ҳастанд, вале дар ин дидор бозӣ дар хатти ҳуҷум хеле заиф буд. Ягона гол дар қисми дуввум ки онро Рафаэл Силва ба самар расон, ба ин даста ягон хел кӯмак накард. Сан Себастьянҳо бемушкилӣ ин пирӯзиро ба даст оварда ба марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳо баромаданд. Бозии дигari ин гурӯҳ бо иштироки Залцбург ва Интер баргузор шуд. Инзаги дар ин дидор ҳайати омехтаро ба майдон овард. Графики бисёр зичи бозиҳо Симеонеро ба ин кор маҷбур намуд. Ягона голи ин рақобат дар охири бозӣ зада шуд. Лаутаро Мартинес ки аз байни бозингарони захиравӣ ба майдон омад, тавонист аз пеналти ҳисобро кушода ғалабаи Интерро таъмин кунад. Миланиё ҳам аз ин гурӯҳ ба даври плей-офф баромаданд. Реал Сосидад, Интер дахолӣ дошта рохати марҳилаи баҳории Лигаи Чемпионҳоро аллакай доранд. Залцбург 3 хол ва Бенфика 0 имтиёзро дар ҳисобашон доранд ва имконияти баромадан ба даври навбатии Лигаи Қаҳрамоноро аз даст доданд. Онҳо барои зинаи сеюм мубориза хоҳанд бурд. Ангезаи ягона дар гурӯҳи Д зинаи якум мебошад ки барои он Реал Сосидад ва Интер мубориза хоҳанд бурд. Дар гурӯҳи С дастаи Реал Мадрид дар майдони худ рақобат ро бо Брага баргузор намуд. Брага бар муқобили мадридиё шеваи бозиҳоро интихоб кард ки хеле қулай барои Реал буд, вале ин бозӣ барои шогирдони Анчелоти метавонист натиҷаи дигар орад. Гап сари оғози бозӣ меравад. Лукас Васкес дар дохили ҷаримагоҳ қоидаи бозиро вайрон кард ва довар ба нуқтаи зарбаи 11-метра ишора намуд. Дарвозабони Реал Андрей Лулин пеналтиро баргардонд. Баъди ин ҳамлаҳои тез суръати Реал Мадрид оғоз шуданд. Сараввол Браҳим Диаз гол зад ки ҳисоб карда нашуд. Пас он боз ин футболбоз маротибаи дуввум тӯбро ворди дарвозаи Португалиё намуд. Баъди ӯ Винисиус ва Родриго 2 голи дигар ба номашон сабт карданд. Дар намудани Беллингеман дастаи Реал Мадрид метавонад ғалабаҳои зеборо ба даст орад. Баъди ин ғалаба мадридиё ба даври плей-офф баромаданд. Дастаи дигари ин гурӯҳ Наполи ҳам имконият дошт ки дар ҳамин давр масъалаи аз гурӯҳ баромаданро ҳал кунад ва аммо неаполитанҳо дар рақобат бо Унион Берлин имкониятҳои зиёди голзаниро истифода карда натавонистанд. Бозӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 поён ёфт. Наполи баромадан аз гурӯҳро ба даврҳои навбатӣ монд. Реал, Наполи, Брага, Унион Берлин бо чунин тартиб дастҳо дар гурӯҳ мавқеъ гирифтанд. Дар гурӯҳи Б дастаи Арсенал дар майдони худ рақобаташро бар зидди Севилия баргузор намуд. Бозии мазкур барои Севилия ҳам муҳимияти беандоза дошт ва аммо бар зидди шогирдони Микел Артета рақобат кардан хеле мушкил буд. Лондониҳо аз аввал то охир бозиро идора мекарданд. Сака ва Тросард дар ҳамла гӯё мепариданд. Маъз ҳамин ду нафар 2 голи дастаи шаҳри Лондонро ба ҳадаф расонинданд. Севилия дар рафти ин дидор ягон имконият надошт. бозии дигари ин гурӯҳ бо иштироки дастаҳои ПСВ ва Ланс буд. Пеш аз ин дидор Ланс дар ҷадвали гурӯҳ аз ПСВ болотар қарор дошт. Барои ҳамин дастаи кишвари Нидерландия барои ғалабаи худ хеле зиёд кӯшиш мекард. Дар лаҳзаи голи ягонаи ин дидор шумораи зиёди бозингарони хатти дифои Ланс дар гирдогирди Люк де Йонг қарор доштанд, вале ҳамлагари ПСВ бехато тавонист бо сар зарба зада пирӯзии дастаи ПСВро таъмин созад. Ин гурӯҳ яке аз ҷолибтаринҳост. Дастаҳо ба ҳам хеле наздик қарор доранд. Ҳатто Арсенал ҳам рохати марҳилаи навбатиро барояш таъмин накардааст.
айни замон Арсенал бо 9 хол дар зинаи якуми гурӯҳ қарор дошта, ПСВ ва Ланс бо 5 холи дар зинаҳои дуввуму сеюм ҳастанд. Севилия танҳо 2 хол дорад, вале то ҳол имконияти баромадан аз гурӯҳро аз даст надодааст. Дар гурӯҳи А дастаи Бавария бар зидди Галатасарай дар майдони худ бозӣ кард. Шумори зиёди мухлисони дастаи кишвари Туркия дар варзишгоҳи Бавария қарор доштанд. Дар Олмон шумори зиёди мардуми турк ҳаёт ба сар мебарад. Дар сурати ғалаба Бавария ба даври навбатӣ мебаромад. Мюнхениҳо аз уҳдаи кор баромаданд. ҳарчанд дар қисми аввал мо шоҳиди гол нашудем, дар нимаи дуввум Кейн тавонист ду маротиба дарвозаи туркҳоро рахна кунад. Ба камбӯи ягона голи дастаи Галатасарайро ба ҳадаф расонд. Бавария пас аз ин ғалаба ва натиҷаи бозии дигари гурӯҳ на танҳо аз гурӯҳ баромад, балки бо зинаи якум ба плей-офф мебарояд. Бозии Копенгаген ва МЮ дар ин гурӯҳ муҳимияти беандоза дошт. Рақобати ҷолибтарини шаби гузашта маҳз ҳамин бозӣ буд. Аз аввал дастаи шаҳри Манчестер бозиро хеле хуб шурӯъ кард. Бозингарони ин тим ба задани 2 гол дар нимаи аввал даст ёфтанд. Ҳардуи голро Расмус Хойлунд зад. Ӯ дастпарвари Копенгаген ва собиқ бозингари ин даста мебошад. Бозингаре ки дастаи худро дар ҳолати ногувор монд Маркус Решфорд буд. Ин футболбоз қариб рақибро бепо мекард. Довар ба ӯ корти сурхи мустақим нишон дода аз майдон ронд. Дар ниҳояти ин Даниягио дар қисми аввал ҳисобро баробар карданд. Новобаста аз он ки манкуниянҳо камтар дар майдон буданд, дар нимаи дуввум голи сеюмро ҳам заданд. Фернандеш аз пеналти ҳисобро 3-2 кард, вале намояндаҳои пойтахти Дания дар охири рақобат бо 2 голи худ ҷавоб гардонида ҳисобро 4-3 карданд. Бо ҳамин ҳисоб бозӣ ба анҷом расид. Бавария бо 12 хол дар зинаи якум қарор дошта, Копенгаген ва Галатасарай 4 имтиёзӣ доранд. МЮ бо 3 хол дар зинаи охирини гурӯҳи А аст. баъди бозиҳои нокоми Манчестер Юнайтед, гапу чап дар мавриди аз вазифа рондани сармураббии нидерландии даста Эрик тен Хаг хеле зиёд шудааст. Гуфта мешавад ки ин мутахассисро дар маснади сармураббигии МЮ Зейниддин Зидан иваз хоҳад кард. Тибқи хабарҳо, роҳбарияти МЮ аллакай бо Зидан иртиботро оғоз карданд. ба ҳамин тамом, боридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.